баъзе вақт дар ҳаёт мо ҳолатҳоеро мебинем ки мисли муаммо ҳастанд. Футбол ҳам ҳамин хел аст. ҳайати қаҳрамон ҷамъ овардан талаб мекунад ки трансферҳои бузурге амалӣ шаванд, монанди бозии фифа ки як трансфер дастаро ба муваффақият метавонад барад. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз Ҳарри Кейн оғоз мекунем. гузариш ба дастаи Реал Мадрид барояш таъсири калон хоҳад расонд. Кейн метавонад ҳамон хазинаи бидуни ҷомҳояшро бо омадан ба Бернабеу ва пӯшидани либоси Реал пурра созад. бо гузариш ба дастаи Реал Мадрид, Кейн метавонад ҳамлагари асосӣ шавад, чунки Бензема аллакай тарки даста кардааст. дар Аврупо касе ба ҷуз Кейн нақши бузурги Бенземаро гирифтан наметавонад. Ҳарри Кейн карьераи зебо дар Тоттенхэм дошт ва фурсати баромадан ба сатҳи дигар расидааст. монеаи ягона барои гузаришаш президенти Тоттенхэм Даниэл Леви мебошад. вале агар Кейн ҳадафашро амалӣ кунад, гузариш ба Мадрид метавонад орзуҳои бузургашро амалӣ созаду ояндаи худро дурахшон кунад. инчунин ба ҷавони 19-сола аз Бирмингем, Ҷуд Беллингем, ки чанде пеш бо Реал Мадрид шартнома баст, бояд нигарем. баъди нокомии Дортмунд дар охирин бозиаш, Беллинген вариантҳо меҷуст ки бо дастаи дигар барои ҷоизаҳо рақобат кунад. пешниҳоди Реал Мадрид беҳтарин гашт, шартномае ки барои ҳарду тараф кӯмак хоҳад кард. ростӣ Беллингем ҳунари беҳтарин шуданро дорад. ӯ барои мавқеъ бо Модрич рақобат хоҳад кард. фурсати дурахш кардан барои ӯ фаро расидааст. ғайр аз ин, трансфери Невес ба Барселона метавонад ҳам ба Невесу, ҳам барои дастаи каталонӣ фоидаовар гардад. ин трансфер мисли дигарон эҳтимолияти калон надорад, вале аз назар дур нест. бозингари португалӣ метавонад дар Лигаи Чемпионҳо ҳунарнамоӣ кунаду худро бисанҷад. Барселона аслан мехоҳад ҷойгузини хуб барои ҷои Бускетс ёбад. агар тарафи молиявӣ баррасӣ шавад, ҳарду тараф ба мувофиқа хоҳанд расид. ин гузариш барои Барселона ва Невес беҳтарин мешавад. барои нимҳимоятгар Деклан Райс гузариш ба Арсенал метавонад имкони хубе шавад, зеро ӯ фурсат пайдо мекунад ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. дуюм ин ки Райс Лондонро тарк намекунаду аз наздикони худ дур намемонад ва дар охир Арсенал имкони ҳунарнамоӣ дар сатҳи баландро медиҳад ки ояндаи бозингар хубтар мешавад. Бавария ҳам ӯро талабгор шудааст, вале барои карьераи Райс риск ба бор меорад. ҳоло ӯ таҷрибаи бозӣ кардан дар сатҳи баландтаринро надорад ва бозӣ дар дастае мисли Бавария барояш каме барвақттар мебошад. акнун дар бораи қисмати кабути Лондон ҳарф мезанем. Челси 11 ғалаба, 11 мусовӣ ва 16 бохтро дар ин мавсим ба қайд гирифт. бо 38 голи задашуда ҳамлаи онҳо тағйирот талаб мекунад. беҳтарин голзани даста Кай Хаверц бо 7 гол шуд ки аз ӯ шумораи бештарро ҳамагон мунтазир буданд. Челси ҳамлагари бомаҳорат мехоҳад. мисли Душан Влахович ва Виктор Осинхем метавонанд ҳайати Челсиро беҳтар созанд, чунки ҳунари онҳо дар ҳамла аз дигарон хубтар аст. маҳз таҷрибаи калони ин бозингарон метавонанд ба Челси дар мавсими баъдӣ натиҷаҳои беҳтарро оранд. трансфери дигар барои беҳтаршавии Челси ин гузариши Эми Мартинес мешавад. новаста аз устуворӣ дар Астон Вилла, Мартинес бояд ба сатҳи баландтар гузараду бозӣ кунад. Челси номҳои шинохтаро ҷустуҷӯ дорад ва Мартинес метавонад интихоби хуб шавад. гузариши хуби дигар ин Канселу ба Арсенал метавонад шавад. ба фикри шумо дӯстон, Канселу кадом дастаро бояд қабул кунад? Арсенал новаста аз доштани Александр Зинченко барои Канселу интихоби беҳтарин мешавад. таҷрибаи Канселу барои Арсенал дар Лигаи Чемпионҳо кӯмак хоҳад кард. дар навбати дигар, баъди нокомии Лестер, Ҷеймс Медисон талабгорони зиёд пайдо кардааст. Ньюкасл бошад метавонад шароит барои ин бозингар таъмин кунад. шомилшавӣ ба Ньюкасл Медисонро бозингари калидӣ мегардонад ва дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ хоҳад кард. ҳамчунин бо роҳбарии Эдди Хау, Медисон дар маркази майдон метавонад озодона бозӣ кунад. канори Мбаппе дар ПСЖ Маркус Турам метавонад бозӣ кунад. албатта ки ӯ ҳамчун Месси ва Мбаппе номдор нест, вале Турам метавонад барои қаҳрамоншавӣ дар Аврупо ба парижиҳо кӯмак кунад.
агар Нагелсман сармураббии даста шавад, Тюрам ба системаи ПСЖ хуб мутобиқ мешавад, чунки дар Мюнхенгладбах Тюрам ҳунари худро бараъло нишон дода буд. Ҳамчунин ПСЖ мехоҳад ҳамлагароне мисли Осимхен, Кейн ва Муамми дошта бошад, вале омадани ройгони Тюрам дастоварди олӣ барояшон мешавад. ҳамин хел дастаҳо бо харидҳои олияшон метавонанд ҳайати худро тақвият диҳанд. ба ҳамин тамом навори навбатиро мунтазир бошед. хайр дӯстон.